ҳамсӯҳбати мо ҳастанд хонум Валамат, ҳамсари Раҳматуллои Раҷаб, узви зиндонии ҳизбӣ дар Тоҷикистон, мамнӯи Наҳзати Исломӣ. Хонум Валамат, суоли мо ҳам ин аст ки қонуни афве ки бахшида ба 25 солагӣ истиқлолият дар Тоҷикистон тасвиб шуд, чӣ умедвориҳо доред дар ҳукми шавҳаратон? Ман аз ҳамин афв умед дорам ки ягон сол шавҳари мара солша кам мекунам. Ба вай 28 сол додагиян. Ман умед надорам ки пурра ӯро озод кунанд. Яки дар дилам умеде ҳаст ки каме бошад. Мақсад ки ҳамуна кам кунанд солша. Дар ин муддате ки шавҳаратон боздошту зиндонӣ буданд, шумо бо шавҳаратон мулоқотҳо доштед? Вақти сизои амнияда буд 4 маротиба дидем. баъд ису гузарондани сизои МВД як бор дидем. Ина 3 моҳ боз ки дидор нест. Умед дорем ки дидорам шавад. Шумо ки худатон ҳам гуфтед бевосита барои шавҳаратон хӯрокаву либоса мебаред, масалан дар ҳамон замон аз шавҳаратон ягон нома мегиред, дар бораи худашон чизе мегӯянд ё не? Он вақти передача мебарем, менависад ки алҳамдулилло хубам, ташаккур гирифтам, ҳазор раҳмат. Ягон чи дархост дошта боша менависам, масалан либос, дору, дига тамом, ҳеҷ салом, тамом. Ташаккур. Ҳамсӯҳбати мо буданд хонум Валамат Иброҳимзода, ҳамсари Раҳматуллои Раҷаб.